салом. мавзӯи номери 2 мембрана. мембрана яке аз қисматҳои асосии ҳуҷайра ба ҳисоб меравад. номҳои дигар мембрана ситолема, ҷилд, плазмолема мебошанд. мувофиқи назарияи музайикии ҳуҷайра ки ду олим пешниҳод карданд, сингер ва николсон, мембранаи се намуди биополимер таркиб ёфтааст: сафеда, чарб, карбогидрат. сохти молекулаи фосфолипид. фосфолипид молекулае ҳаст ки ба қисмати чарбии мембрана дохил мешавад ва аз ду қисм иборат аст. якум сараки гидрофил, дуюм думаки гидрофоб. сараки гидрофил аз боқимондаи кислотаи фосфат таркиб ёфтааст. думаки гидрофоб бошад аз боқимондаи кислотаи карбонӣ ва ба таври схематикӣ молекулаи фосфолипид ҳаминтар тасвир мекунанд, яъне сараки гидрофил ва думаки гидрофоб. ва дигар биополимери муҳими мембранаи сафедаи мембрана мебошанд. сафедаи мембранаро ба се гурӯҳ ҷудо мекунанд. якум сафедаҳои интегралӣ ё трансмембранагӣ, дуюм сафедаҳои ниминтегралӣ ё рецепторӣ, сеюм сафедаҳои сатҳӣ ё периферӣ. якум сафедаҳои интегралӣ ё трансмембранагӣ ҳар ду қабати мембранаро мегзаранд ё ҳар ду қабати мембранаро мебаранд ва вазифаашон ҳосил кардани канал, насос ва нақлкунанда мебошад. дуюм сафедаҳои интегралӣ ё рецепторӣ ном доранд, ки вазифаашон якум хосиятшон аз як қабати мембрана мегзаранд ва дуюм рецепторӣ аз гликокаликс таркиб ёфтаро ҳосил мекунанд ва сеюм сафедаҳои сатҳӣ ё периферӣ ном доранд. сафедаҳои сатҳӣ ё периферӣ ягон қабати мембранаро намебаранд. вазифаашон ҳосил кардани ҳормон, моддаи фаъоли биологӣ ва фермент мебошад. дар расм мисол сохти мембрана омадагӣ ҳастанд. якум сафедаҳои интегралӣ, дуюм сафедаҳои ниминтегралӣ ва сеюм сафедаҳои сатҳӣ. ва ин сирхакҳое ки дорои думчаҳои зарданд ё молекулаи фосфолипиданд, ки ба таври схематикӣ гуфта будем ки ҳаминтар мисол тасвир мешаванд. вазифаҳои мембрана. якум вазифаи мембрана структураи сохторӣ ба ҳисоб меравад. структураи сохторӣ маънош чӣ? Яъне худи мембрана як қисмати ҳуҷайра ба ҳисоб рафта, инчун баъзе органелло дорои мембранаи худашон мебошанд. мисол мегирем вакуоларо. вакуола мембранаи худша дорад ки номи мембранаи вакуола тонопласт ба ҳисоб меравад. ва дуюм вазифаи мембрана ҷудокунии сарҳадӣ ба ҳисоб меравад. ҷудокунии сарҳадӣ маънош чӣ? яъне мембрана як ҳуҷайраро аз ҳуҷайраи дигар ҷудо мекунад ё ки як муҳит аз муҳити дигар ҷудо мекунад. ва сеюм вазифа бошад. сеюм вазифа вазифаи нақлиётӣ ба ҳисоб меравад. маънои нақлиётӣ чӣ? интиқоли моддаҳоро таъмин мекунад. яъне чӣ хел? дар рафти экзоситоз ва эндоситоз иштирок мекунад. чорум вазифаи мембрана бошад рецепторӣ ба ҳисоб меравад. яъне рецепторӣ маънош чӣ? моддаҳоро муайян мекунад. чӣ хел муайян мекунад? номи дигари мембрана, яъне номи пурраи мембрана, мембранаи нимгузаронанда мебошад. яъне моддаҳоро ба таври интихобӣ мегзаронад. ҳар як мисол моддае ки берун дохили ҳуҷайра шуданидааст, намегузорад ки дохил шавад, барое ки баъзе моддаҳо бегуноҳ ҳастанд. мисол мегирем хокучанг, бӯи атр, ҳамаи чизҳо дар дохили ҳуҷайра чизи бегона ба ҳисоб мераванд, яъне мусор ба ҳисоб мераванд. ҳамин ҳисоб ё ки бактерия, вирусу дигар чизҳо ҳамаи моддаи бегонаанд ва мембрана намегузорад ки моддаи бегона ба дохили ҳуҷайра ворид гарданд. танҳо ҳамон моддаҳоеро мегзаронад ки ба дохили ҳуҷайра ҳатмӣ ҳастанд ва зарурӣ ҳастанд. агар ки нарасанд, мисол ба ягон камбудӣ оварда, ба ягон беморӣ оварда мерасонанд. ва аз ҳамин сабаб номи дигари мембранаи нимгузаронанда мебошад, яъне номи пуррааш, номи дигараш не, номи пуррааш.